дуруд бинандаҳои азизу гиромӣ, умедворем рӯзатонро бо рӯҳияи хуб оғоз кардед ва сиҳату саломат ҳастед. Афсона Кобиршо ҳастам ва то чанд дақиқаи баъдӣ шуморо бо тозатарин хабару гузоришҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно месозам. Имрӯз 22 декабр ва соат дар душанбе 11. боздошти ду ҷавон дар робита ба куштори таксиронӣ дар Турсунзода. Ҳар рӯз 161 тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русияро қабул кардааст. То соли 2030 аҳолии Тоҷикистон ба 11 миллион нафар мерасад. Ронандаи тоҷикро дар Русия барои маҷрӯҳ кардани 3 нафар боздошт карданд. Абдуллоҳ Абдуллоҳ, раиси шӯрои мусолиҳаи миллии ҷумҳурии исломии Афғонистон, рӯзи 21 декабр дар раъси як ҳайати баландпоя ба Душанбе, пойтахти Тоҷикистон сафар кард. Тибқи иттилои расмӣ, оқои Абдуллоҳ дар рӯзи аввали сафари худ бо шуморе аз мақомоти баландпояи тоҷик, аз ҷумла нахуст вазир, раиси маҷлиси намояндагон ва вазири умури хориҷии Тоҷикистон мулоқот кардааст. Қарор аст ки Абдуллоҳ Абдуллоҳ имрӯз сешанбе 22 декабр бо Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, мулоқоту гуфтугӯ намояд. Тавре аз дафтари матбуоти вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфтанд, дар мулоқоти рӯзи душанбе Сироҷиддин Муҳриддин бо Абдуллоҳ Абдуллоҳ ваз дар минтақа, аз ҷумла Афғонистон, раванди музокироти байни афғонӣ, робитаҳои байни ду кишвар дар бахшҳои мухталиф мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт. Мавзӯи муборизаи муштарак бо терроризм, ифротгароӣ ва қочоқи маводи мухаддир аз дигар мавзӯъҳои мавриди баҳси вазири умури хориҷии Тоҷикистон бо раиси шӯрои мусолиҳаи миллии Афғонистон будааст. Сафари Абдуллоҳ Абдуллоҳ ба Тоҷикистон дар ҳоле сурат мегирад ки талошҳо барои даст ёфтани созиши сулҳ ва поёни ҷанги 40-сола дар Афғонистон дар ин авохир афзоиш ёфтааст. Додситонии шаҳри Турсунзода вобаста ба қатли бераҳмонаи таксирони 38-сола парвандаи ҷиноӣ оғоз кардааст. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон охири ҳафтаи гузашта хабар дод ки ба ҳайси гумонбар дар ин ҷиноят як ҷавони 18-сола ва як ноболиғи муҳассили синфи 11 сокинони шаҳри Турсунзодаро дастгир карданд. Дар навори телевизионии ин ниҳод яке аз боздоштшудаҳо дар нишондодаш гуфт ки ба хотири ба даст овардани пул ба чунин ҷиноят даст заданд. Ба гуфтаи ӯ, онҳо ронандаи мошин Тикоро ки ба мусофиркашонӣ машғул будааст, киро карда дар ҷои беодам нахуст ба сим буғӣ карда, баъдан бо корд заданд. Ҷасадро дар ҷойбори канори роҳ мепартоянд. Онҳо аз дохили мошин як телефон ва 220 сомонии кушташударо мегиранд. Ҷасад рӯзи 10 декабр пайдо карда шуд. Маълум нест ки мавқеи худи гумонбарони боздоштшуда чӣ аст ва оё онҳо бо вакили дифоъ таъмин ҳастанд ё на. Тибқи омори нашр намудаи вазорати корҳои дохилии Русия соли 2020 ҳар рӯз ба ҳисоби миёна 161 тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русияро қабул карданд. Ба ҳамин тартиб аз моҳи январ то сентябри имсол аллакай 44389 зодаи Тоҷикистон шиносномаи Русияро соҳиб шуданд. Дар ин бора матбуоти русӣ хабар медиҳад. Дар умум имсол ба 450 000 хориҷӣ шаҳрвандии Русия дода шудааст ва дар ин миён кишварҳои Осиёи марказӣ тоҷикон дар ҷои аввал меистанд. Соли ҷорӣ беш аз 29 000 зодаи Қазоқистон, зиёда аз 14 000 зодаи Ӯзбекистон, наздики 8 000 қирғизистонӣ ва 1368 зодаи Туркманистон шаҳрвандии Русияро пазируфтанд. Ҳамчунин бар пояи омори нашршуда дар 9 моҳи соли 2020 1 миллион 490 000 шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия дар қайди идораҳои муҳоҷират буда, 24 333 зодаи Тоҷикистон бо санади иҷозати иқомати муваққатӣ ва 39 068 нафар ҳаққи иқомат гирифтанд. Ба гуфтаи коршиносон, сол то сол шумори шаҳрвандони Тоҷикистон ки бо хонаводаҳояшон барои зиндагии Русияро интихоб мекунанд бештар мешавад. Дар умум дар беш аз 1 миллион нафар аз аҳолии қобили кори Тоҷикистон дар Русия кору иқомат мекунанд ва пули муҳоҷирон яке аз омилҳои муҳими ҳифзи вазъи иҷтимоӣ ва иқтисодии кишвар аст. Аз миёни ҳазорон нафаре ки ҳар сол барои кор ба Русия мераванд, садҳо нафар ҳалок мешаванд. طبق پیشبینی‌های مقامات تاجیک تا سال 2030 اهالی تاجیکستان به 11 میلیون خواهد رسید. در این باره اشوربای صالح زاده معاون اولی وزیر رشد اقتصاد و تجارت تاجیکستان در یک نشست مطبوعاتی مربوط به وضع دموگرافی اظهار نظر کرده است. صالح زاده گفته است در 10 سال آینده شماره تاجیکیان 1.5 میلیون دیگر بیشتر خواهد شد. صالح زاده یادآور شده است که در سال 1991 جمعیت تاجیکستان به بیش از 5.5 میلیون نفر
ташкил медод ва ҳоло то 9.5 миллион нафар афзуда аст. ба таъкиди ин мақомдор наздики 60% аҳолӣ афроди қобили кор ҳастанд. РИА Новости менависад ки як ронандаи тоҷик дар шаҳри Тюмени Русия сабабгори садамаи автомобилӣ шуд ва ҳангоми ҳаракат ба самти истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ 3 нафарро маҷрӯҳ кард. 2 нафари осебдидаҳо ки якеаш духтари 14-сола будааст ба бемористон бурда шуданд. Ба марди дигар дар ҷои ҳодиса ёрии тиббӣ расонданд. хадамоти матбуотии бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Тюмен мегӯяд дар паси чамбари мошини Toyota ронандаи 29-солаи зодаи Тоҷикистон нишаста буд. мусофири ин мошин ба нозирони роҳ нақл кардааст. таксие ки киро кард бо нақзи қоидаҳои роҳ ҳаракат мекард. дар вилояти Суғд дар 2 соли охир 44 зан бо сабаби хушунати хонаводагӣ ба ҷони худ қасд намуданд. дар ин бора оҷонсии Азия Плюс бо такя ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ин вилоят иттилоъ додааст. аз ҷумла гуфта мешавад ин занҳо бо сабаби бадрафторӣ аз ҷониби шавҳару хушдоманҳояшон худкушӣ карданд. додситонӣ мегӯяд дар пайи ин ҳодисаҳо баъзе аз шаҳрвандон ва хушдоманҳою як падар арӯс ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. аз ҷанҷолҳои хонаводагӣ беш аз 800 нафар ба раёсати кор бо занон ва оилаи Суғд муроҷиат карданд. кормандони вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон як афсари нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистонро бо гумони интиқоли 146 килограмм маводи мухаддир дар ҳудуди ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон боздошт карданд. амалиёти боздошти афсари марзбон рӯзи 18 декабр аз ҷониби кормандони раёсати кофтукови ҷиноии вазорати корҳои дохила ва маъмурони милисияи ноҳияи Данғара сурат гирифтааст. афсари боздоштшуда ки ба хотири эҳтимолияти бегуноҳӣ аз ӯ АХ ном мебарем 25 сол дошта дар як қисми марзбонӣ дар ноҳияи Данғара кор мекардааст. як манбаъ аз вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон бо тасдиқи ин хабар 21 декабр ба радиои Озодӣ гуфт ки боздоштшуда рутбаи лейтенанти калон доштааст. аз 146 килограмм маводи мухаддир 101 килограммаш афюн ва 45 килограмми дигараш ҳашиш будааст. ҳоло тафтишот идома дорад, афзуд манбаъ. назари пайвандон ва адвокати боздоштшуда ки то куҷо ӯ дар интиқоли маводи мухаддир даст дорад маълум нест ва бар асоси қонунҳои Тоҷикистон пас аз 3 рӯз нисбат ба боздоштшуда айб эълон мекунанд, вале бегуноҳӣ ё гунаҳкор будани шахсро танҳо додгоҳ эътироф мекунад. Тоҷикистон бо Афғонистон беш аз 1400 километр хати марзи муштарак дорад. мақомот мегӯянд қочоқбарон аз нуқтаҳои заъфи марзӣ истифода бурда маводи мухаддир интиқол медиҳанд. ҳабибуллоҳ воҳидзода, директори оҷонсии назорати маводи нашъаовари назди президенти Тоҷикистон, дар як суҳбат ба хабаргузории Ховар гуфтааст ки дар 11 моҳи соли 2020 аз қочоқбарон 2 тоннаю 236 кило маводи мухаддир мусодира карданд. дар гузашта низ исми кормандони мақомоти қудратӣ дар робита ба интиқоли қочоқи маводи мухаддир расонаӣ шуда буд. бонки миллӣ арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 22 декабр чунин таъин кардааст. бинандаҳои гиромӣ, ин буд чанд хабари тоза дар барномаи навиди бомдодии радиои Озодӣ. хабару гузоришҳои бештарро дар таҳияи ҳамкоронамон аз сомонаи радиои Озодӣ бихонед ва тамошо кунед. то барномаи баъдӣ худоҳофизӣ мекунем ва худатону наздиконатонро эҳтиёт кунед.